расадхонаи астрономии байналмилалии Санглох заминаи асосии таҷрибавӣ Институти астрофизикаи Академияи Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бисёр вақтҳое ҳастанд ки ин мушоҳидаҳо бисёр ҷолиб мегузарад, яъне ки объектҳое ҳастанд ки тезҳаракат ҳастанд ва диққати инсонро барои мушоҳидаи ин объектҳо чӣ ҷалб мекунад. барои ҳамин як шаб як миҷа задан мегузарад, намефаҳмед ки чӣ хел шаб гузашт. омадани мо, яъне ки таҳқиқот гузарондани мо дар ин расадхона пас аз барқарор кардани расадхонаи Санглох дар соли 2016 оғоз гардид. камераи рақамии нав дастрас карда шуд ва дар ҳоло дар телескоп камераи рақамии муосир васл карда шудааст. ҳамон замоне ки тугмаи васлро пахш намудед, аллакайҳо расм дар монитори компютери шумо пайдо мегардад. худи оне ки аллакай 8 ҷирми осмонӣ ба номи олимони тоҷик ва Тоҷикистон гузошта шудааст, гувоҳи он аст ки дар ин самт олимони тоҷик муваффақ ҳастанд. як рӯзи зиндагӣ ба ду қисм тақсим мешавад. қисми ҳаёти шабона ва қисми дигар рӯзона. 80% мардум чун шом фаро мерасад сӯи хона мештобанд, вале 20% дигар ин ҳангом сӯи коргоҳ мераванд. ситорашиносон низ дар қатори онҳое ҳастанд ки муваффақияташон дар бедорхобист. ҳар шом ба сӯи коргоҳ мераванд ва бо таҷҳизотҳои бузургу хурд ба дуртарин ҷирмҳои осмонӣ назорат мекунанду ҳаракати онҳоро меомӯзанд. ҳолати мушоҳидаро аз аввали шаб то саҳар, яъне ки вақтҳое мешавад ё объектҳое мешавад ё ҳангоми мушоҳида аз аввали бегоҳ, яъне ки то заминаи субҳ мушоҳида кардан лозим аст. ва ин ҷаҳат яъне ки фарқ надорад ки мушоҳидаи аввали шаб ё ки охири шаб зарур бошад. ҳаво соф бошад, яъне ки ҳаво софу беғубор бошад, мушоҳидае ки дар расадхона гузаронда мешавад, ҳамаш яъне ки мувофиқи ҷадвал гузаронда мешавад. аз ҳам муҳим он аст ки дар Санглох дар як сол то 300 шаби осмонӣ кушод аст. барои кори мӯътадили расадхонаҳо муҳим он аст ки дар як сол чанд шаб осмон кушод аст, осмони соф аст. солҳои собиқ иттиҳод бузургтарин олимони соҳа бо мақсади муайян намудани маконҳои мусоид барои омӯхтани кайҳон ба Осиёи марказӣ меоянд ва ҳини омӯзиш маҳалли Санглохро ҳамчун макони мусоид барои фаъолият интихоб мекунанд. дар таърихи начандон зиёд ин макон ҳамчун нуқтаи омӯзиши кайҳон бунёд мешавад ва фаъолият дар солҳои 80 оғоз мегардад. дар ин макон бузургтарин олимони соҳа аз Русияву Қазоқистон ва дигар кишварҳои собиқ иттиҳод омадаву корҳои илмӣ гузарониданд ва бобати ин макони зебо навиштаҳо боқӣ гузоштаанд, ки дар фаъолияти баъди ин макон миёни дигар маконҳои рӯи олам маҳбубият пайдо мекунад. Санглох солҳои 60 қарни гузашта, яъне ки барои интихоби ҷой як экспедитсияи умумибашарӣ аз тарафи Академияи Илмҳои Иттиҳоди Шӯравӣ баргузор гардид ва дар экспедитсия олимон дар ин ҷо таҳқиқот гузаронданд ва дар давоми як 10 сол муайян карданд ки Санглох яке аз беҳтарин ҷой барои мушоҳидаҳои ҷирмҳои осмонӣ мебошад. ва он замон дар иттиҳоди шӯравӣ аз телескопҳои қудрашон 1 метра дар якчанд нуқта васл карда мешавад. яке дар Крим, яке дар Пулково, як чунин телескопи дигар дар наздикиҳои шаҳри Алмато ва баъдан дар Санглох дар баландии 2300 метр. аммо маълум гардид ки дар Крим, Пулково ва дар Алмато шабҳои осмонӣ кушод аз 70 то ҳамагӣ 130 шаб ҳастанд ва он имкониятеро ки Санглох дорад дигар расадхонаҳо надоранд.
ин телескоп солҳои 80 асри гузашта аз ҷумҳурии олмон оварда шуда дар ин расадхонаи мо насб карда шуд ва то солҳои 97 тавассути ин телескоп кормандони институти астрофизика кор ва фаъолият карданд. дар он солҳо ин телескоп тавассути пластинкаҳои махсус пластинкаҳои шишагӣ истифода бурда мешуд, акс дар пластинкаҳо гирифта мешуд. баъди солҳои 90 як муддати муайян таваҷҷӯҳ болои ин макони илмӣ кам мегардад ва дар ин муддат қисме аз таҷҳизотҳои расадхона кӯҳна ва корношоям гардиданд. бо саъй ва кӯшиши роҳбарияти академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 2015-2016 ин бинои таърихӣ дубора таъмир гардид ва барои фаъолият тозатарин таҷҳизот харидорӣ гардид. пас аз ин ҷо кор ба тарзи дигар сурат мегирад, яъне ҳама коргузорӣ рақамӣ шудааст. соли 2014 бо қарори раёсати академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз нав таъмир карда шуд, пурра таъмир карда шуд ва телескопи бузургтарин дар осиёи миёна пурра барқарор карда шудагӣ буд ва ҳамин тавр соли 2016 ба ҳамин расадхона умри дубораи тақвим карда гардид. имкониятҳо хеле зиёд гаштанд. вақтҳои пеш дар пластинкаҳо агар то бузургии 17-ум 16-ум 17-ум агар мегирифтанд, ҳоло мо то 19-ум 20-ум бузургиро тавассути ин камераи рақамӣ акс мегирем. ин барои астрономия чӣ қадар ки бузургии хурдтар имконияти расм гирифтани бузургии хурдтар дошта бошед, ҳамон қадар хуб. ҳозир расадхона дар арсаи ҷаҳонӣ яке аз беҳтаринҳо ба ҳисоб меравад. аз ҳамин лиҳоз омадани мо, яъне ки таҳқиқот гузарондани мо дар ин расадхона пас аз барқарор кардани расадхонаи Санглох дар соли 2016 оғоз гардид. институти астрофизика аз аввал ҳам яъне ки ба тадқиқоту мушоҳидаҳои ҳам ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ буд ва ин аз вобаста ба ҷойгиршавии расадхонаҳо ва ин мушоҳидаҳо гузаронда мешавад, тадқиқотҳо гузаронда мешавад. ва он чизе ки шумо гуфтед ки махсус яъне ки расадхона ва институти астрофизика академияи ҷумҳурии тоҷикистон барои мушоҳидаҳои ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ ва тадқиқотҳои ҳамин ҷирмҳо яъне ки фаъолият мекунад. албатта ин як баррасӣ дар урфияти яъне ки ҷаҳонӣ дорад ва ҳамина гуфтанӣ ҳастам ки он тадқиқотҳое ки дар дигар яъне ки минтақаҳо гузаронда мешавад вобаста ба телескопҳое ки ҳамон расадхона доро мебошад. ҳамон телескопҳое ки дар расадхонаи тоҷикистон дорем барои омӯзиши ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ басу басанда аст. аз ҳамин сабаб ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ омӯхта мешавад. санглохро мутахассисон бо чанд омил интихоб намуданд. аввал ба хотири табиат ва фазои мусоид доштан, зеро маҳз аз ҳамин макон мумкин аст то нисбат ба дигар минтақаҳо осмонро назора намоӣ. аз ҷониби дигар ин бино дар баландии 2300 метр аз сатҳи баҳр ҷой дорад ки бевосита дар илми сорашиносӣ ин қисмат низ ба назар гирифта мешавад. ин телескоп қутри оинааш 1 метр буда мо тавассути ин телескоп аслан ҷирмҳои хурди системаи офтобиро мушоҳида мекунем ба монанди астероидҳо, кометаҳо ва ғайр аз ин объектҳо дар ин расадхонаҳо мушоҳидаҳои яъне ки ситораҳо, яъне ки галактикаҳо, пораҳои кайҳонӣ, ҳамсафарони сунъии замин ва ғайраҳо гузаронда мешавад. на танҳо яъне ки фақат мушоҳидаҳои ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ гузаронда мешавад, балки дигар ҷирмҳо, яъне ки агар гӯем ки объектҳои кайҳонӣ пурра мушоҳида карда мешавад, хато намекунад. имрӯз дар ҷаҳон расадхонаҳое ҳастанд ки дорои
бевосита телескопҳои қудрашон 6 метра ва ҳатто имрӯз сохта истодан телескопи қудраш 40 метра ва инчунин якчанд телескоп дар нуқтаҳои гуногуни кураи замин кор мекунад ки дорои телескопҳои қудри 2 метра ҳастанд. телескопе ки дар расадхонаи санглох васл шудааст қудраш 1 метр аст. аммо натиҷаҳое ки аз ин расадхона ба даст меояд натиҷаҳои беҳтарин ва аксҳои беҳтарин ба ҳисоб мераванд дар байни тамоми аксҳое ки аз расадхонаи ҷаҳон гирифта мешавад. ва сабаби асосӣ ҳам он аст ки аввалан 300 шаби осмонӣ кушодааст, дуввум иқлими оптикӣ имконият медиҳад ки чунин аксбардориҳо карда шавад. хотиррасон менамоям ки соли 1985 вақте ки кометаи галлей ба замин наздик шуд, телескопи 6 метра натавонист ки ин кометаро ба навор гирад. дар ҳамин расадхона ин мавқеи таърихие буд ки расадхонаи санглох телескопи 1 метра тавонист телескоп кометаи галлейро ба навор бигирад. ин телескоп барои мушоҳидаҳои ҷирмҳои кайҳонӣ аз он ҷумла астероидҳо, кометаҳо, пораҳои кайҳонӣ ва дигар ҷирмҳо истифода шуда истодааст. маҳз барои интихоб кардани ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ дар расадхонаи астрономии Тоҷикистон як равиши тадқиқоти илмии институти астрофизика академияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мутасаддиён мегӯянд ки дар солҳои охир муносибатҳои хориҷияшон бештар гардидааст. дар қатори русия ва хитой ки ҳамкорони доимии олимони тоҷиканд, боз олимони кишвари украинаву молдова ва дигар кишварҳо бо онҳо ҳамкории тоза доранд. сол то сол нишондиҳандаҳои илмии ин макон миёни ҷаҳони муосир бештар мегарданд ва ин коргузории замина ба ҳамкориҳои дигар мегардад. худи телескопе ки дар инҷо васл шудааст бозсозӣ ва азнавсозӣ кардем, яъне бо дастгоҳҳои муҷаҳҳази аксбардорӣ ва расмгирӣ онҳо насб карда шуданд ва дуввум бо хати интернет ва имкони пайвастан ба шабакаҳои байналмилалии астрофизикӣ аллакай пайдо шудааст ва мо мунтазам бо тамоми расадхонаҳои ҷаҳон ки дар мавзӯъҳои гуногуни марбут ба расадхонаи мо низ ҳастанд кор мекунанд алоқаи доимӣ ба шакли онлайнӣ дорем. зиёда аз 3 сол дар ҳамин расадхона якчанд қатор мушоҳидаҳои муштарак бо олимони астрономҳо аз академияи илмҳои Словакия, ҷумҳурии мардумии Чин, Федератсияи Россия, Украина, Озербойҷон, Арманистон хеле фаъол гузаронида шуда истодаанд. мо бо олимони давлатҳои хориҷӣ мушоҳидаҳои муштарак гузаронида натиҷаҳои муштаракро дар намуди мақолаҳои якҷоя бо онҳо чоп мекунем ва презентатсияи муштарак дар конференсияҳои байналмилалӣ пешниҳод менамоем. кор дар ин макон ба куллӣ аз дигар маконҳо фарқ мекунад. инҷо олимон аслан ба мушоҳидаи кайҳони назди заминӣ машғул мешаванд. астероид, комета ва дигар ҷисмҳои кайҳонеро назорат мекунанд. мадор, ҳаракат ва таркиби онҳоро меомӯзанд. ҳамзамон муайян карда мешавад ки то чӣ андоза ба ҳаёти рӯи заминӣ ин ҷирмҳои кайҳонӣ хатар доранд. борҳо маҳз ҳамин олимон аз ин макон нишондиҳандаҳои тозаро пешниҳод карданд ки дар заминаи онҳо чандин мақолаву рисолаҳои илмӣ иншо шудааст. тадқиқотҳои кайҳонӣ яъне ки гузаронда мешавад дар институт, албатта ҳамаш ба худ душворие дорад, муҳимтарин я муҳимие дорад. албатта инҷа агар мо гӯем ки мушоҳидаи астероидҳо аз мушоҳидаи кометаҳо ва аз мушоҳидаи метеорҳо яъне ки душвортар аст, яъне ки ино ҷудо кардан ҳам намешавад. аз сабабе ки ҳар як мушоҳидаое ки гузаронида мешавад, яъне ки мушоҳидаҳои астероидҳо, комета ва метеорҳо яъне ки хусусиятҳои хоси худро дорад. аз ҳамин сабаб инро
بین این مشاهده‌های объект‌ها جدا کردن خیلی دشوار است. чун мо шоҳид гардидем дар баробари олимони соҳа дар ин макони илмӣ донишҷӯён низ шабзиндадорӣ мекашиданд, ба осмони суразор назар мекарданду бо устодони худ баҳси илмӣ мекарданд. аслан кор ҳамин гуна зебост. вақте шогирдон ба кори устод мароқ пайдо мекунанд, таваҷҷӯҳашон бештар мегардад ва ин ҳолат метавонад муҳаббати илмро дар вуҷуди шогирдон бештар созад. солҳои охир дар институти астрофизикаи академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон барои тайёр кардани кадрҳои ҷавон аҳамияти хеле ҷиддӣ дода мешавад. олимони мо бо корҳои дипломӣ ва корҳои курсии донишҷӯёни факултаи физикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон роҳбарӣ намуда мо донишҷӯёнро ба кор қабул менамоем, ки онҳо аз сараш бо усулҳои касбӣ омӯхта адад кунанд. маърифии олимони соҳа дар ҷаҳони муосир ва бештар гардидани шумори ситораҳо бо номи тоҷикӣ таваҷҷӯҳи донишҷӯёни соҳаро бештар гардонид, зеро то ба имрӯз беш аз 10 ситораи дар кайҳон бо номи олимон ва ё маконҳои тоҷикистон номгузорӣ шудаанд. имрӯз яке аз чунин ситораҳоро мавриди мушоҳида қарор гирифтанд, ки дар мавриди нав тавлид шудан аст. яъне дар мавриди нав тавлид шудан ситора паяҳам ва мунтазам аз худ нурафканӣ мекунад. ҳар нурафкане ки мешавад мо қабул мекунем, ин нурафканиҳо оҳиста оҳиста бас омади онҳо зудтар мешавад ва баъдан ситора пурра фурӯзон мешавад ва дар осмон ситораи нав ба вуҷуд меояд, пайдо мешавад. дар ҳамин нимсолаи аввали соли ҷорӣ якчанд натиҷаҳои назаррас дар институт ба даст оварда шуданд. аз он ҷумла астероиди фаэтон пурра тадқиқот карда шуд бо истифодаи мушоҳидаҳои расадхонаи санглох ва табиати ҳамин астероид ошкор карда шуд, ки олимони мо нишон доданд, ки ҳамин астероид пурра аз санг иборат аст. ин гуна натиҷаҳо барои ҳалли масъалаҳои хатари астероидӣ хеле муҳим ҳастанд. самти фаъолияти ман ин тадқиқотҳои астероидҳои актив яъне ки фаъол аст. аммо як моҳ пеш боз як самти нав тадқиқот гузарондем, яъне ки аз тарафи олимони қирим ба мо пешниҳод гардид, ки яъне ки расадхонаи шумо яке аз беҳтарин иқлимҳо ба ҳисоб меравад ва атмосферае ки дар ин ҷо вуҷуд дорад яъне ки шаффоф аст. шумо метавонед ситораеро инҷо мушоҳида намоед. хуб, аз тарафи мо ин пешниҳод хеле дастгирӣ гардид ва ҳоло бошад якҷоя бо самте ки кор мекунам ҳам тадқиқоти ситораҳоро мушоҳида карда истодам. комети 29P дар ҳамин расадхона мушоҳида шуда якчанд маълумотҳо оиди хусусиятҳои динамикӣ ва физикии ин комета ба даст оварда шуданд, ки барои ҳалли проблемаи ёфтани сабаби фаъолияти ин комета дар масофаҳои хеле дур аз офтоб хеле мусоид мебошанд. объектҳое ки мушоҳида карда ва тадқиқот карда шуданд, ин объектҳои бори аввал мебошанд ва бори аввал яъне ки элементҳои мадор, яъне ки траекторияи ҳаракат дар атрофи офтоб яъне ки муайян карда мешавад, ки инҳо боиси яъне ки чи аст аҳсананд. ҳамин гуна шом то рӯз ҳаёти як зумра олимон, онҳое ки аз замин дида ба осмон наздиктаранд, сипарӣ мегардад. кори онҳо танҳо аз ҷониби олимони машҳури олам баҳогузорӣ мегардад, зеро на ҳама пиромони фаъолияти онҳо хабар доранд, онҳоро медонанд ва ё мешиносанд. душвории корашонро танҳо худашон медонанд, зеро дар замин истода осмонро омӯхтан кори саҳл нест.
ولی نقش فعالیت آنها در حیات آدمان روی عالم بی‌نظیر است. آنها به حیث سرحدچیانند که امنیت حیات را تأمین می‌کنند.